салом алайкум дӯстои азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. тамоми видеои шабакаи мо аз ин супас бо номи Тоҷикистон Душанбе имрӯз оғоз мешавад. Яъне барои он ки мо мехоҳем дар бораи ягон навигари ягон чи гап занему ва вақте ки мо ягон ҷо сафар мебурем, ягон ҷо тамошо мерем, ҳатман видеоша барои шумо гузорем. Инҷа Дубай аст, Дубай Марина. ман мехоҳам барои шумо дар бораи кор дар Дубай, дар бораи маошу дар Дубай чӣ гунаанд, чӣ хеланд, чӣ хели корро ҳаст дар инҷа барои бачаҳои тоҷик, чӣ хел роҳҳои омаданша. ҳозир ман ба шумо якта ба якта гап мезанам. бародарҷонои ман, лайкотонро монем, ҳатман обуна шавем, чунки дар видеои оянда бо чанд қисм мешавад, бо саволое ки шумо метиҳед дар ӯ бораям мо ҳатман ҳарф хоҳем зад. дӯстои азиз, масалан як ҷое ки ноз мо омадем, инҷа Марина Мол ном дора, як мағозаи бузург, як мағозаи калон аст. ҷураҷонои ман, любой бачаи тоҷик метавонад биёд дар ана ҳамин мағоза, дар ана ҳамин бозорам гем хато намекунем, фақат ки торш пӯшида мол, иҷаи мол мегӯянд. метавонед шумо биёед дар ҳамин ҷоҳо кор кунед. чӣ хел? вақте ки шумо виза мегирен, Дубай мебиёен, донандаи забони хориҷӣ, муҳим аз ҳама шумо донандаи забони англисӣ ҳастед. ҷураҷоно, шумо ҳатман CV пур мекунед, дар оҷа маълумотномада менависед ки шумо донандаи забони англисӣ, донандаи забони русӣ. агар пеш вақто дар ягон ҷоҳо кор кардагӣ бошед, уҷаам менависед ҳатман ва мебиёед дар мағозаҳое ки ин ҳаминҷа ҳастанд кор мекунанд. мисол яке аз мағозаҳое ки дар ҳамин ҷоҳо ҳаст Гуччи, Шанел, бо иҷа ҳаст брендҳои Бос, ин ҳамин чизо ки ҳастанд шумо худтон хушрӯтар медонед, Зара, ин ҳамин чизое ки дар ҳама ҷо машҳуру маҳбуб ҳастанд. ба ҳамин ҷоҳо мебиёед CV-ҳои худтона дар дасти менеҷерҳошон метиҳед, бисёр чоп кунед, ба ҳама ҳамин мағозаҳо тақсим кунед ва боз CV мешавад, CV электронӣ. CV-ҳоя бо дар сайтҳошон ҳам пур мекунед, менависед мағозаҳои нами Диору дигар ҳамин чизо пур мекунед то ҳамон дафе ки ба шумо як кас занг назана, то ҳамон вақта шумо CV-я пур кунед, оварда тақсим кардан гиред. барои чӣ? ҳозир ман як плюсша дар шумо мегӯям. плюси бачаҳои тоҷик дар ҳамин аст ки дар инҷа мардуми Покистон, Ҳиндустон, Бангладеш, аз ҳар давлатҳо омадагиҳо зиёд ҳастанд дар ҳамин Дубай. чеҳраҳои шумо худо ба шукр аз ҳама иноя зебо аст. таълиму тарбияи шумо ҳам беҳтарин аст. ино шумоя корда мегиранд, чунки ин мардумое ки ҳозир ман номи ҳамашон нагирифтам, ино бисёрш сиёҳ ҳастанд ва бисёрш одамои тамиз нестанд, яъне одамои чиркинанд ва мардуми худмо ки аз як дину, аз як худо, аз ҳамин чизо бохабар ҳастанд. дар як рӯз 5 бор таҳорат мекунанд. мисол одамои тоза ҳастанд. ино худшон медонанд ки шумо одами тозаен ва афту намуди шумо хушрӯ аст, шумоя ба дили пур биёед корда мегиранд. фақат ва фақат забони англистона хуб карда биёед бачаҳо. иншоалло кор ҳаст. корҳо корҳои тоза ҳастанд. масалан шумо рафта дар ягон ҷо стройка кор намекунед, дар инҷа корҳои ки вазбин бошад, чунки Дубай ҳавош гарма, ин корҳо мушкилае бачаҳо. дар ҳавои гарм мардуме ки стройкада профессионал ҳастанд, дар инҷа мушкилтар аз рӯи ҳавои гармаш. ба ҳамин хотир агар забона надонед, як 4-5 моҳак забона ёд гиред, тарзи муошират кардан, забондонитонро хуб кунед. дар любой минтақаи рӯи дунё иншоалло худованд шуморо беризқ намемона. бародарҷоно, ҳатман ба кадом давлате ки дӯст медоред дар ҳамонҷа кор кунед, равед давлатҳое ки ғайри забони русӣ дар онҷа гап мезананд, ба дили пур равед, шумоя корда мегиранд. ба ҳамон хотир ҷураҷоно, камтарак забон омӯхтан дар кор. хоб ман чӣ хел омадум? ман ҳамин ҷо омадум бародаро, дар як фирмаи бижутерия кор доромадем, ҳаминҷа навистем, CV пур кардем, корда гирифтан ва бо ҳамин бародаро дар ҳаминҷа кор кардем. Дубайда дар Global Village, агар касоне ки Global Village медонанд, касоне ки намедонанд, онҷо як майдони калон аст, дар онҷа
майда дар як қитъаҳои замин дар ҳамунҷо ҷо кардагӣ ҳастанд. номи мамлакатҳо навиштагӣ аст. дар он ҷо ҳар як давлати алоҳидада ҷо додагӣ ҳастанд. дар ҳамунҷо бозор кардагӣ ҳастанд, мағоза инами чизо, ҷои ресторанои хурдакак, тоҷ маҳал сохтагианд, красный площадь Москва сохтагианд, Нью Йорк ҳамин чизо сохтагӣ ҳастанд. мо дар павилёни туркӣ дар ҳамунҷо кор мекардем, бижутерия савдо мекардем, яъне ҷавоҳирот. кор бениҳоят кори хуб буд. дар ҳамунҷо кор мекардем бачаҳо. ва як чиза гуфтамонамтонад ки ҳамин брендҳое ки ҳозир ман ном гирифтам, Zara, Gucci, ин ҳамин чизо маошашон аз $1000 боло ҳаст. документ ҳамаша худшон мекунанд. ҳамин коргар маъқул шуд қабул кардан, документи 2 сола ID мегӯянд, ҳамуна ба шумо карда метиҳанд. маош аз $1000 боло ҳаст. фаҳмидед? ҳатман забони англисӣ бояд донед. ман бо пештар аз инам гуфтам, забони англисӣ муҳимае бачаҳако, ҳамин қин нестай. забони англисӣ омӯхтан ягон қинӣ надорад ҷураҷонои ман. забона омӯзем, биёен иншоалло шумо ба дили пур ҳама корда мегирад. хоб бародаро, ягон савол, ягон чиз боша дар ҳамин зери видео нависен. дар видеои оянда мо ба шумо подробно дар бораи ҳамон саволҳои шумо чахчах мекунем. ҳатман обуна шавен, лайкотона фаромӯш накунед ҷураҷоно. дар ин шабака фақат ҳамин хел видеои хуб мешавад. ман ин шабакаи нав гирифтагӣ ҳастам аз як бародар. дар инҷа фақат видеои энам хеле сайру саёҳат, видеое ки ман давлатҳое ки мерам мегардам, Тоҷикистон, дигар давлатҳо, куҷое ки мерам, барои шумо ҳам хел видео карда мемонам ки шумоам аз ҳамон саёҳати кардаи мо ҳаловат баред. раҳмат ба ҳаматон. худо нигаҳбон бошад. Ne da si dostum? چی شد؟ بعد دائما يقول عميق جاوبنا عميق تمام همین این آخرام برو یعنی سوم خدادی او کجا میری؟ American Eagle. کاغذ گرفتم بیو. اینجا آخر اومده.
میریم به دست چپ میریم که دستی رو زیاد در آمده اونجا هم میریم. همینجا چه کرده میگیسته باشم همینجا دیدیم چه کرده میگیسته باشم خونه چطور برای رایم میگی؟ Bu bir sayfa katıyor. Bu sayfa katıyor. Bunu biraz